Ассалому алайкум кадбонони азиз, ба канали Кулчақан хуш омадед. Мо имрӯз бо аҳли оила дар тарабхонаи Озурти Туркия қарор дорем. Фикр мекунам номашро дуруст талаффуз кардам. Ва чун одат қаблан ман тарабхонаи буракро гузошта будам ва нархномаи онҳоро ҳам нишон дода будам. Биед ҳоло нархномаи ин тарабхонаро бубинем ва таомҳои якум 12-15 сомон, салатҳо аз 15 сар мешавад 20 ва 23, қиматаш 26 сомон. Дигараш хай ҳудуди ҳамин 20, 25, 26 сомон хӯриш мегирад. таомҳои якумро чӣ хеле ки дидед аз 12-15 сомон ва аллакай таомҳо сар мешаванд аз 42 ва то инҷо вобаста ба чанд қадар граммашам бояд дорад. хуб адана кабоб 50 сомон ва дигар таомҳову хӯришҳояш чӣ хеле ки мебинед нархҳояш қариб ҳамон нархҳои мисли дигар тарабхонаҳои туркӣ ҳаст. ҳам умуман ҳама тарабхонаҳои туркӣ ки дар шаҳри Душанбе ҳастанд, нархҳо ин барои 4 нафар аст 395 сомон. нархҳо худи маҷмӯи таомҳо қариб ҳамаш як аст, ягон фарқият надорад. аз як ҷониб ин камтар рости гап дилгиркунанда ҳам ҳаст ки аз якдигараш ҳеҷ фарқ намекунанд ва қариб ҳам нарх ва ҳам менюашон як аст. хуб дӯстони азиз, то оне ки ҳозир мо таомҳоро фармоиш додем, то вақте ки таомҳоро меоранд биед ман камтар аз худи тарабхона барои шумо навор мегирам ва шумо каме тамошо кунед. ва мехоҳам гӯям ки чанд рӯз як ҳафтаи охир дар Душанбе беист борон меборад. ҳаво анам ин гуна ҳаст. борон ба шиддат шабу рӯз меборад. аслан моҳи март апрел дар Душанбе моҳи борон аст ва тарабхонаи нав кушода шудааст. бисёр дилкушод, бисёр зебо ҳаст, вале ҳоло одам кам аст. чӣ хеле ки мебинед ҳоли муштариёнашон хеле кам ҳастанд. хуб дохили бинои зебо ҳаст, дизайнаш хуб ва ҳама баъзе камбудиҳо дорад дар хизматрасонӣ, дар бисёр чизҳо шояд оҳиста оҳиста ислоҳ мешаванд. дигар барои истироҳати оилавӣ ҳамаи шароитҳо вуҷуд дорад. хуб дар ёдатон бошад пеш аз таомхӯрӣ дастшӯвӣ меравем ва дастшӯвии тарабхонаи буракро ман гузошта будам. ҳозир биёед дастшӯвии ин тарабхонаро бубинем. хеле тозаву оддӣ ҳаст, вале аз тарабхонаи бурак дар ёдатон наворро агар дида бошед дар ёдатон ҳаст чӣ хеле зебо буд. инҷо ҳам хеле тоза ва озода аст. хуб дӯстони азизам, таомҳои моро оварданд ва мо ба шумо ҳам истироҳати хуб таманно дорам. як рӯзи нек дошта бошед. канали Кулчақанро дастгирӣ кунед. канали Кулчақан барои худи шумо ҳаст, чун ман ин наворҳоро мо худамон мебинем. ман барои шумо навор мегирам, то шумо ҳам аз вазъи Душанбе, аз вазъи тарабхонаҳои Душанбе, шароити мардум огоҳ шавед ва дастгирӣ кунед, то ман ҳам ба дилгармӣ бо як хушҳолӣ барои шумо наворҳои нав ба нав, дастурҳои нав ба нав тайёр кунам. умедворам ки ба шумо писанд меояд. ва то дидор дӯстони азизам, ба шумо ҳам рӯзи истироҳати бо фароғатро таманно дорам. то дидор дӯстонам.
fiți așa, mama ta nu mă vrea, e împotriva mea. De ce mă minți, de ce mă minți? Eu știu că nu-i ceea ce simți inima ta, doar pe mine mă vrea. De ce mă minți, de ce mă minți? Eu știu că nu-i ceea ce simți inima ta, doar pe mine mă vrea. Nu mai ești cum ai fost, nu te mai recunosc. Văd că ai trei părinți, te-au convins să renunți. Tot ce mai am acum, o poză într-un album, și când la ea privesc, plâng și îmi amintesc. De ce mă minți, de ce mă minți? Eu știu că nu-i ceea ce simți inima ta, doar pe mine mă vrea. De ce mă minți, de ce mă minți? Eu știu că nu-i ceea ce simți inima ta, doar pe mine mă vrea.